Навруз Рустамов, рақами 8 Абдурахмон Нозимов, рақами 21 легионери дастаи ҳамлаи футболбозони Равшан аз канори чапи майдон ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Воқеан ҳам ва зарбаи пеналти ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем. Букитов инҷо тела дод на бупой ва довар таъин кард зарбаи пеналти 11 метр. хуб мебинем зарба чӣ гуна иҷро мешавад аз ҷониби Навруз Рустамов. зарбаи ува дарвозабон ҳарчанд кӯшиши баргардонда накард, аммо зарба рост метра ба даст оваранд ва ҳамин тавр ҳисобро боз кунанд. хуб дар футбол бутуб футболбозони дастаи Равшан партоб ба Окай Гаврол гузариши ва ҳисоб 2-1 дӯстони арҷманд. легионери дастаи Равшан ниҳоят тавонист баъд аз як гузариш бор дигар ба ҳуҷуми бозингарони Равшан мутаваҷҷеҳ мешавем. гузариш албатта бисёр хуб буд, зарба баландтар иҷро кард. партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан зарба иҷро мешавад ва гол. ҳисоб 2-2 дӯстони арҷманд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамлае ки футболбозони дастаи Масҷоҳ доштанд дӯстони арҷманд ва бубинед ки чӣ гуна бозингари рақами 8 ҳисобро боз ҳам ҳамлаи навбатӣ дастаи Равшан фурсат ва ҳисоб 3-2 мешавад дӯстони арҷманд. Аваз Хамчинов ниҳоят тавонист голи севими дастаи Равшанро ба ҳадаф расонида ва дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. партоби Кароматло Саидов, Абдурахмон Нозимов хеле ҳам хуб тӯбро заминӣ ба ҷаримагоҳ ҳаво дод ва дура кардани тӯб пушти сар кунанд. фурсати навбатӣ барои дастаи Равшан ва инҷо Шоди Муродов зарба мезанад ва ҳисоб 4-2. ин поёни натиҷаи бозӣ аст, поёни рақобат аст дӯстони арҷманд. ва ирсоли тӯб аз ҷониби Саидхони Амрохон хеле хуб иҷро гардид ба ҷаримагоҳ ва ҳимоят. ҳамлаи навбатии футболбозони дастаи Масҷоҳ, партоби ирсол мешавад ва Фатҳулло Бобоев. Зокир Абдулхайров, Шоди Муродов, партоби навбатӣ ва голи панҷум ҳам чанд шуд ва ҳамин тавр онҳо бо ҳисоби калон ҳам ҳоло расониданд. бале дарвозабон инҷо иштибоҳ кард бе ягон Равшан таҷрибашон калонтар аст дӯстони арҷманд, тавонистанд бо 3 голи дигар зада